Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш J. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳиявии Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат, рафтем. Якум эълони имрӯза аст. Дӯстон, мошини Алиши аст, ки бо квартира болои пул метия мегад соҳибшон сирошна Hyundai Grand Derida, ки соли бароишаш 2006 сол аст. Душораш бензин, газ дорад мегад, кор мекунад. Объёматураш 3,3 литр, коробкаш автомат аст. Мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 та балони пачка, 4 та дискаҳои нав, 10 моҳи дига танировка, 10 моҳи дига ҳуҷҷат, кондитсионер, электропакет, танировка, яъне ки салон тоза, бе ягон камбуди раъднои чизо шуда, ки мошин мега хадавоям дорад. Мошина мега ҳамин нав ба қарби гирифтага мегад, яъне ки мошин тоза гаштага, яъне ки срочно мегад квартира дар кор болоиш пул метия, квартира духонага я хонага аз шаҳри Душанбе. Ва кадоми шумо агар хали вариант аст бардори азиз, кадоме ки агар дошта боша болоишон шумо да сум метиям болои ҳамин мошин ягон квартира аз шаҳри Душанбе, яъне ки вариантҳои худтона дар рақамҳошон пешниҳод кунед. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз фақат вариантҳои Алиш дорад, болоиш пул метиям, рақамҳои Тоҷикистоншон аст. WhatsApp имо пайваст дорад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед, бештар маълумот гиред. Марҳамат. замини фурӯши назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар ҷамоати деҳаи Мирзо Турсунзода гуфтага аст. соҳибшон замини обия мега ҷои нағзе барои хона кардан муносиба. хоб, замина дӯстони азиз, яъне ки маҳсулоташон 6 сотих замин аст, ки замини боғ ам аст, яъне ки қаддиш дарахтони мевадиҳанда ам дорад. срочна мега бо нархи 30,000 сомонӣ мефурӯшем дар шаҳри Ҳисор, яъне ки маҳалла, яъне ҷамоати Мирзо Турсунзода. хай бо айни қадам мегирем бо нархи 30,000 сомонӣ. ва кадоми шумо агар хеле замини холӣ дар кор аст, марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео аст, метавонед ки маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳои поён буда бо як бор дигар гирем. шумо агар хеле замини фурӯшии хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки дар номери имо ба саб роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. квартира фурӯши навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар политехникум гуфтага аст, райони Синода. хай бо аниқ қадам мегирен. сехонага квартирае ки дар сеюм ошина мегад қарор дорад, 40 квадрат метре, ки хай комнатош мега якташ калона, дутагаш майда мега, сехонага бо хай аниқ қадам мегирен. обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам отделни аст. телевизор, мебел бо ҳамаи шароитош муҳайё ки мегад срочна бо нархи арзон мефурӯшем. 265,000 сомонӣ, ки боз мегад камтар дига муомила мешавад дар назди квартира. фақат одамони квартирахар бошанд мардурон. ба шумо ягон маълумот агар ки фаҳмо набошад, марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео аст, метавонем дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поён буда гирен. аз шумо хоҳиш мемонад, ки фақат лайкотона мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо ба сабтон падлиста кунед. раҳмат барои дастгиритона. чӣ хона ки ба шумо лозиме, албатта нависед, мо пешкаштон мекунем. замини фурӯши назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар калхози Гулистон гуфтага аст, деҳаи Корвон, Фурӯза. ҳамин хеле маълумот аст. хоб, маҳсулоти заминашон 6 сотих замин аст, ки замини холия, не ки як чанд камаз мегад су, яъне ки санг, қум, ҳамин хеле чизом дорад. замини назди ҳавлига мегад, замини обӣ аст. хай бо аниқ қадам мегирен, яъне ки 6 сотих замин бо нархи 90,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад арзон ва муомила мекунем. ҷои нағза мега калхози Гулистон, деҳаи Корвон, Фурӯзна. ҳамин хел маълумот додага аст дӯстони азиз, шаҳри Ваҳда дай. хай ба кадомтон агар маъқул бошад, ки ягон вариант доред, ки метавонед ҷош агар нормали ба шумо маъқул бошад, марҳамат, рақамҳошон аст, метавонем дигар маълумотша пурра аз худашон гирен. фақат лайкотона мондан гиред. дӯстони азиз, ба шумо чӣ хона, замини, квартира дар кора дар таги комментаре нависед. мо албатта кофта ёфта ба шумо албатта дар видеои оянда пешкаштон мегардонем.
квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразен гуфтагӣ аст соҳибшон тарафҳои военни гарадок пушти заправкаи тоҷирон гуфтагӣ аст, яъне ки аз ҳамун заправка 30 метр болотар аст доми новостройкаи нава мегӯяд соҳибшон. Якхонага квартира аст дар дуюм ошина қарор дорад 32 квадрати метр аст ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термос, кондитсионер, мебел, телевизор, яъне ки бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд мефурӯшем, ремонти замона мегӯяд ҷои беҳтарина бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад ки бо нархи 250 000 сомонӣ ки боз мегӯяд, яъне ки кадоме ки мехарад ҳамира мегӯяд савдо мекунем ки ҳамаи шароитош муҳайё аст. Оби гарми хунук, ремонти нав дар наздикии ҳамин квартира, чизҳои лозими мағоза, яъне ки заправка, ҳамин хел мактаб, ҳамин хел чизҳо хеле наздиктар ҳаста мегӯяд соҳибшон. Ягон маълумоте ки ба шумо фаҳмо ки набошад, марҳамат дигар маълумотро аз рақамҳои поёнбурда гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Гипразен гуфтагӣ аст, яъне ки маҳаллаи Дарёбод, яъне ки маҳаллаи Тарозу. Ҳамин хеле маълумот додагӣ ҳастанд дӯстони азиз ки бо аз худашон аниқ када мегирен. хоб маҳсулоти заминашон мегӯяд қариб 3 сотии қайма мегӯяд қариб 2.90 мегӯям хеле хай, яъне ки се мебара мегӯяд соҳибшон, ҳамин хеле примерно гуфтааст хай бо аниқ када мегирем. 4 дар мегӯяд хона кадагӣ мегӯяд, якта калидор, баня, ошхонаш дар дурuni хона ки сохтмони хона нопурраи бо ғӯшти пухта карди омода шудааст. деволош бардоштагӣ аст бардор, фақат болоша пӯшондан ҳамин хел кор мудагӣ ки хайне ки далша хитон мекунем мегӯяд соҳибшон. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки мегӯяд бо савдо ва муомила мекунем. дар инҷа обсвечам ҳаста уже одамо, яъне ки ҳамсоё зиндагӣ кардесиянд. дӯстони азиз ки ина рақамошо дар поёни видео аста, метавонед ки маълумотошо аниқ када гирен. 200 000 сомонияй бозам мегӯяд муомила ва савдош дар назди ҳамин хона мешавад. бардорон шумо агар ҳамин хел хонаи фурӯшии замин, квартира, мошин, мағоза, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошам, барои реклама кардан, метавонед ки маълумотои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номерои имо ба ҳасаб рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район гуфтагӣ аст соҳибшон, аниқтар маълумотша нагуфтанд дар территорияи район шаҳр. Якхонага квартира аст дар шашум ошина қарор дорад 37 квадрати метр ки ченин духонага, яъне ки квадраташ калон аст ки якхонага ҳай зиёдтар нормали кушод аст. обсвет мега дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кухни, гарнитур, шифонер, ҳамаш қати мега мефурӯшем общий комплект, яъне ҳамаш қатичон ҳисоб мекунанд. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитош муҳайё аст, доми нав, яъне ки ремонти замонавӣ медорем, фақат зиндагӣ мекунем. бо нархи 180 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки савдош мегӯяд дар назди квартира мешавад. дӯстоне ки аз Ленинский район, аз ноҳияи Рӯдакӣ ҳамин хел квартираҳои арзон суроғ карда буданд. ин дӯстони азиз ба шумо вариант аст, хай бо ва кадоми шумо маъқул аст, метавонед ки дар рақамошон занг зада аниқ када гирен. аз шумо хоҳиш мо менад ки фақат лайкотона мондан гиред ва силикаи видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подписа кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабоз гуфтагӣ аст соҳибшон. хоб маҳсулоти заминашон 10 сотих замин аст ки 2 дар хона, якта калидор, ошхона, баня шикати кадагӣ аст ки хона мегӯяд қариб 80%, яъне ки 90% тайёр аст. дӯстон хай бо аниқ када мегирен. гирди хона полни худ маҳкам аст, дарахтони мевадиҳанда, яъне ки полни худ аст, яъне ки бо семенблок хона омода шудааст ки проектҳои замонави дуруни хона калон кушод аст. бардорон даврӯзаи нав часпондага хона, яъне ки дуруша нагуфтиянд чи аз худашон маълумоти аниқша мегирем. хоб бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам арзон ва муомила мекунем. мегӯяд дар назди ҳамин хона мегӯяд соҳибшон сирошта мегӯяд сум дар кура хонаро фурӯш намондагӣ. хона мегӯяд уже тайёра мега пачти хай, яъне ки аниқша нагуфтия дӯстони азиз, хай бо худтон мегиред дуруни хонара сурат гирифтагӣ нестад. монам рости гап намем, маълумотоша 100% ба мо нагуфтиям. рақамошон аст, хай марҳамат кадомтон агар маъқул кадагӣ бошад метавонед ки дигар маълумотша гирем. шумо агар ҳамин хел хонаи фурӯшии замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан дошта бошем, бардорон метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар WhatsApp ё имо рӯй кунем. дар видеои оянда фурӯшта мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар якум Советский гуфтагӣ аст соҳибшон. якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад
40 квадрати метре ки обсветш ҳастае. Ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки термиз ҳамаш қоидави мегӯяд доми 4 ошона астае ки дар якум ошонаш қарор дорад ки балконам мегӯяд қадшо дорад балкони калона мегӯяд балконаш мегӯяд дароза, яъне ки удобна, яъне ки барои соза мегӯяд соҳибшо. хайр дӯстон маълумоти бисёре мо ҳамаша гуфта наметонем. ремонти хона замонави ҳамаш омода, фақат медорем зиндагӣ мекунем. Кондитсионер, термикс ҳам дар оби гарми хунукшам ҳастае. бо нархи 260 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд муомила мекунем. фақат одамони харидоре ки бошанд мегӯяд, яъне ки муомила дорад. дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео аст. ба кадоми шумо агар ҳамихе квартира лозим аст марамат метавонед занг занед. дигар маълумоту пураша аз рақамҳои поён мода гирен. аз шумо хоҳиш мо мекунем дӯстони азиз ки фақат ҳамин меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, лайкотона монда гирем. як лайки бепуланем. хеле видеоро павза кардем, хеле ҷиқенша, хеле хурсанд мешудем, хеле миннатдор мешудем. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар деҳаи истиқлол гуфтагӣ аст. соҳибшон заминаш мегӯяд қариб 5.5 сотиқ мегӯяд замин 52 сотиқ замин дорад. мегӯяд 3 дар хона, якта калидор, банияш мегӯяд дар дуруни хона аст. хона коробка бадро, фақат дар треза ҳамихел корош шукатурушам кадагӣ ҳастай. монтажам дорад, фақат дар трезаву рангвор ҳамихел коро мондагӣ ҳастай. яъне ки хайбо дигар маълумотша мегирем. бо нархи 110 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки мегӯяд боз муомила мекунем. вариантҳои алишам аст. ягон мошинам бошад мегӯяд алиш мекунем. мошине ки ба нархи ҳамин хона мувофиқ бошад yoki арзон бошад, болоиш пултиян. ба кадом бародоне ки ҳамхали хона бо нархи арзон yoki бо мошин алиш кардани бошанд дӯстони азиз, рақамошон аст. фақат одамони харидор yoki алиш мекардагӣ метавонед ки дар рақамҳои поён буда занг занед, маълумоту пураша аз соҳиби хона гирем. фақат одамони харидор марамат метавонед дигар маълумотша худатон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдар дар кӯчаи сомониён гуфтагӣ аст. соҳибшон доми советский аст. ремонти нав кардагӣ ҳаст. дӯстон хайбо аниқ када мегирен. духонага квартира аст. дар дуюм ошона қарор дорад. 38 квадрати метре ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, телевизор, кухни гарнитур. дӯстони азиз, яъне ки кондитсионер, оби гарми хунук ҳамаш қоидавӣ ҳастае. бо нархи 185 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз муомила ва савдо камтар дигар мегӯяд муомила мекунем. сроша мегӯяд сум дар кора хонара фурӯш намуда шаҳри ваҳдат кӯчаи сомониён. ва кадоми шумо агар хеле квартира лозим аст марамат рақамошон мондагӣ аст метавонед ки пурра карда аз ҳамин рақамҳо гирем. фақат аз шумо хоҳиши мо меинад ки лайкотона мондан гирем ва силкаи видеонавори моро дар имо васату падиса гирем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон ки фақат шумо лайк бимонед ва дастгирӣ мекунед. раҳмат барои ҳаматон. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар территорияи зарафшон гуфтагӣ аст. гуҷош дар нагуфтиян аниқтар, яъне ки хонаи ду ошона аст. маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин аст ки 4 дар хона, якта калидор, ошхона, банияш ҳамаш дар дурӯш аст. подвал, яъне ки бо чойлоби ангур, ҷои навес ва катам қатишон ҳаста. мегӯяд ки обша мехарем. мегӯяд бадро мо ҳам нафаҳмем чӣ хеле, яъне ки обша мегӯяд мехарӣ. дарахтони мевадият ҳамаш қоидавӣ аст ки 6 сотиқ замин аст. бо нархи 270 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомилаш дар назди хона мекунем. мегӯяд срочно сум дар кора рӯи ҳавлиш полни худ стяжка дуруни хонаҳо ремонт доранд, яъне ки хайбо аниқта када мегирем. ҳамин фақат нашуд оша моро фаҳмед ки мегӯяд ки оша мехаред. хай намедонам качайка дора yoki намедонам дигар хела, яъне ки обша яъне мехарем. гуфтагӣ соҳибшон нархаш 270 000 сомонӣ бардорон. марҳамат хай дигар маълумотша гирен. шумо агар ҳам хали хонаи фурӯшии замин мошин дошта бошед роҳӣ кунед. реклама намеонем. ин бо 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.